Духтарако, распродажара бинед: 100 сомон куртаҳо 250 сомон будан, ҳозир 100 сомон кардагиан. Распродажа, грандиозный акция, духтаро. Доставка низ доран. Дигарша нишон тиянапа. Суроға: бозори Корвон, дуюм дарвоза, магазини 112. Духтаро, ни расцветкакош аста, ҳама хел материалаш мулоимаки хушрӯ, духтаро, турецкиян. Духтарако, и хеле нархи 100 сомон да ҳеҷ вақт намебинед. 250 сомон буд, якуним баробар арзон шудагия. Духтарако, гӯё ки бесум додистан. Пеша нигоҳ намекунад, е? 150 сомон будан, 250 сомон будан, ҳозир, духтаро, 100 сомон шудагиян. Видеома вайрон кард. Бихай, хай, духтарако, дар рафти навор видеоро вайрон кардесам. Мурам видеоро вай намекунем, давом метиҳем да. Хулоса, дидани ё чи хе хушрӯ, белмандои тозаи, духтарако, бо сангак пангак доранд. Духтарако, 100 сомон, духтаро. Ин бидин, чи хе хушрӯака, духтарако, 100 сомона дидин. Ба духтарако, ни модело ҳаста, ишам аҷоибот хушрӯай, ирам ҳамчунин 100 сомон. Ини якорам, духтарако, 100 сомонай. Ина 100 сомон, духтаро.